салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ ба хайру шодӣ бошад. Тамоми шахсоне ки маро тамошо карда истодаед, Фирӯз ҳастам, дар ихтиёри шумо ва шумо дар канали Фирӯз FL қарор доред. Ва чӣ хеле ки шумо медонед дӯстони азиз, пас аз 4-5 та видеое ки ман дар ҳар мавзӯъ мекунам, пас аз ин дар як моҳ як маротиба мо мекунем видеое ки даромад мегирем аз ширкати Фаберлик ва ҳар як видео амонда ман нишон медиҳам барои шумо даромаднокии наставникони азизамонро ки чӣ қадар даромади калон мегиранд. Мумкин ки шумо савол дед ки барои чи ту даромади худата нишон намедиҳӣ, барои чи масалан ту метавонӣ ки аз худата нишон диҳӣ ва ҳама вақт фақат аз наставникота нишон медиҳӣ. Ман мехоҳам барои шумо гап занам ки даромади мо ин қадар даромади калон нест ки барои показ бошад. Масалан 10-15 ҳазор сомон ин барои реклама нест, лекин даромаде ки наставникони мо мегиранд ин барои реклама аст. Ва ман мехоҳам барои шумо қайд намоям ки ба хотири чӣ ман ира нишон медиҳам барои шумо. Ин ба хотири таъриф нест, ин ба хотири ягон худнишонтӣ нест. Ин барои он аст ки шумо дарк кунед ва фаҳмед ки дар ширкати Фаберлик мешавад ки пули калон кор кунед. Дар ширкати Фаберлик мешавад ки инсоният зиндагиша, сифати зиндагиша ба кулли иваз кунад. Ва тамоми одамоне ки маро тамошо карда истодаед, шумо низ метавонед ки ана ҳамин хел ба гурӯҳи кори мо дохил шавед ва соҳиби даромади калон шавед. Рақамҳои WhatsApp ҳам мемонем, марҳамат карда нависед, бо шумо ҳамкорӣ мекунем ва шумо низ бизнес мекунед ва соҳиби даромади калон мешавед. Бинед дӯстони азиз, дар ширкати Фаберлик барои даромади калон гирифтан шумо бояд ки команда дошта бошед. Бе команда дар инҷа бизнес карда ва соҳиби даромади калон шида намешавад. Барои ҳамин ва одамони дар инҷа соҳиби даромади калон мешаванд ки ва ё команда доранд ва ана ҳамин одамони командашона дастгирӣ кардан, омӯзондан, фаҳмондан то ин ки ана ҳамин одамони командаи онҳо соҳиби даромади калон шаванд. соҳиби даромади калон шаванд. Чӣ қадаре ки шумо дар командатон одамои бисёрро ёрдам мекунед то ин ки онҳо ба даромад бароянд, ҳамон қадар даромади худи шумо зиёдтарак мешавад. Яъне дар ин бизнес як хуби дигараш дар чи аст ки агар шумо танҳо фикри худатона кунед, пешравӣ карда наметавонед. Аммо шумо метавонед ки дигар одаморо кӯмак кунед то ин ки онҳо зиндагишонро иваз кунанд, баъд даромади шумо чӣ мешавад? Соҳиби даромади зиёд мешавед, даромади шумо баланд мешавад. Ва ман мехоҳам ози барои шумо қайд кунам, тамоми мардое ки маро тамошо карда истоданд ё ин ки тамоми заное ки маро тамошо карда истоданд, ман қатъи ҳамсарам кор мекунам. Мо оилави семейни бизнес дорем, семейни контракт дорем ва шумо низ метавонед ки қатъи ҳамсаротон ё ки қатъи шавҳаротон якҷоягӣ омада бизнес карда соҳиби даромади калон шавед. Ҳамаш вобаста аз шумо аст. Танҳо дар ин ҷо хоҳиши шумо дар кор аст. Мо ҳама чиро барои шумо меомӯзонем ва ҳаракат мекунед. Оҳиста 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 зина ба зина боло мехезед. Дар инҷа шумо дар давоми як моҳ, дар давоми 2 моҳ сраза даромади калонда намебуроед. Барои чӣ? Барои он ки ин бизнес аввалин дараҷа талаб мекунад аз шумо вақт. Ҳаст одамое ки дар инҷа масалан як бора теза даромади калонда мебароянд. Барои чӣ? Барои ки ин одамое ҳастанд ки онҳо пеш дар ҳамин соҳаи сетивои бизнес таҷрибаи корӣ доштанд ва онҳо мумкин ки дар дигар ширкат кор кардаги буданд ва гурӯҳи тайёри корӣ доштанд ки аз он ширкат ин тараф овардану як бора хистанд. Ва боз дуюм гурӯҳи одамонам дар инҷа метавонанд як бора пешравӣ кунанд. Одамоне ки онҳо дар зиндагии дигар план Б надоранд. Танҳо бояд ки чӣ? Ана ҳаминҷа дар меҳнат кунанд, ҳаракат кунанд, соҳиби даромади калон шаванд. Баъзе аз мо шумо вақте ки план Б дорем, план Б ман чӣ дар назар дорам? Масалан аз дигар тараф даромад омадаистай, масалан зиндагимо как надарафтестай ё мисол падару модар хӯрондестай. Вақте ки мо план Б дошта бошем, мо ин корро хубтар, серьёзнитар назар намекунем. Ва ман мехоҳам барои шумо қайд кунам ки системаи тайёри корӣ дар мо ҳаст, омӯзишҳо ройгон аст. Шумо метавонед ки пешравӣ кунед, соҳиби даромади калон шавед ва биёед гапа дароз намекунем, мо даромади наставникоро барои шумо нишон медиҳем. Бинед дӯстони азиз, моҳи гузашта моҳи сентябр буд. Ҳозир имрӯз рӯзи 11 октябр аст, агар хато накунам, бале 11 октябр аст ва отчёти моҳи гузаштагиро шумо нишон додистам. Бинед, Ҳафизов Алишер, шавҳари апай Фарангиз, онҳо низ апай Фарангиз қатъи ака Алишер якҷоя кор мекунанд, семейни контракт. Ва бинед, Ҳафизов Алишер аз рӯзи 1 сентябр то 30 сентябр даромаднокӣ гирифтанд
73650 сомон дар давоми як моҳ. Ва апай фарангиз даромад гирифтан аз ҳисоби гурӯҳи корӣ ташкил карда шуда. Бинед, Ҷафарова Фарангиз аз рӯзи 1 сентябр то рӯзи 30 сентябри соли 2022 85738 сомон. Ва дар якҷоягӣ агар ҳаминро ҳисоб кунем 159000 ким чанд сомон мешавад? Агар хеле оддӣ карда гӯем қариб ки $16000 дар давоми як моҳ. Ва ин ҳоло аввали кор аст. Ва дигар одамо низ метавонанд ки ҳамин хел биёянд зина ба зина ҳамин хел дар ин бизнес боло шаванд. Апай Фарангиз бо ҳамроҳи ака Алишер дар ин бизнес 13 сол шуд ки кор кардесану ҳаракат кардесанд, команда кардесанд. Ман 2.5 сол шид. Дар 2.5 сол шукри худо ман даромадам минимум аз 7 то 10 ҳазор сомон аст. Минимум. Ман офис дорам, ҳамсарам офис дорад. Бо мо семейни контракт ҳастем, бо бизнес мекунем. ҳамин хел даромади мо зиёд шудан гирифтеста, шукри худо, дар 2.5 сол. Ва ҳамин хел манам бовар дорам ки ҳамин хел сол ба сол, рӯз ба рӯз, моҳ ба моҳ, соат ба соат мо ҳамин хел боло рафтан мегирем, даромадмон боло шидан мегирад. Ва барои ин мо низ шуморо ба командамон даъват кардастем то ин ки биёед ҳамкорӣ кунем. Агар занон бошед, мисол шавҳаротон иҷозат натиҳед қатъи мард масалан бизнес кунед, шумо дар ман нависед, дар рақамҳои WhatsApp нависед, ман шуморо мисол WhatsApp-и ҳамсарам метиҳам, занам метиҳам ки шумо қадивай кор мекунед, занона мисол якҷоя команда мекунед, бизнес мекунед. Мардум метавонед нависед, якҷоя мефаҳмонем, бизнес мекунем, команда мекунем ва ҳама каса зиндагии беҳтарина барои худамон месозем. Боз як бор дига мегӯм, Фаберлик дурӯғ нест. Агар ки Фаберлик дурӯғ мешид, мо ин қадар вақтмона дар инҷа сарф намекардем. Мо ин қадар дар бораи ин бизнес гап намезадем, реклама намекардем. Пас биёед сар кунед ва ҳама вақт дар ёд доред ки ин видеоро тамошо кардани шумо беҳикмат нест. Ҳама чиз дар зиндагии инсон як ҳикмате дорад. Пас ин видеоро ки шумо тамошо кардед, ин очередной шанс аст дар зиндагии шумо ки ҳамин шанса истифода бурда метавонед пешравӣ кунед. Ва боз шумо метавонед ки ҳамин видеоро масалан тамошо кардед, хулосабарорӣ кунед ва гӯед ки ин дурӯғ аст, далши бо давомтер аз паи ҳамон кору зиндагитон шед. чӣ хеле ки шумо да мақбулай. Саломат бошед, сарбаланд бошед, муваффақ бошед. То дидор.